сарбаланд ҳам бошен. Як эълони кӯтоҳакак барои ҳамватанои азизам. Умедворам ки ҳамватанои ма дуруст қабул мекунанд ва бигӯем ки дуруст мефаҳманд. имрӯз бигӯем ки соати 6 ба вақти Полша як барномаи ҳуқуқӣ, барнома барои боздошти журналист, яъне ки бигӯем ки дигар бигӯем саволу ҷавобҳо мегзарад дар канали Муаззамахон Қодирова. Бибинед дӯстои азизам, ин тааллуқ дорад ба инсонҳое ки ин ба ҳама не, ба инсонҳое ки тааллуқ дорад. ин эълон мехоҳад ки оянда фарзанди онҳо журналист шавад, мехоҳад ки оянда фарзанди о депутат шавад, мехоҳад ки оянда фарзанди онҳо бигӯем ки зиндагии хуб дошта бошад, ҳаёти хуб дошта бошад. вазир шава, раис шава, спортсмен шава, журналист шава. ин эълон ба намо тааллуқ дорад ва кадоме ки мехоҳад ки оянда фарзандаш ғулом боша, мардикор боша, ба ӯ тааллуқ надорад, барое ки барои ӯ инсонҳо интересна ин касбу кор нест. вазир шидан, раис шидан, мансаб доштан, соҳиби чизе шидан фарзандаш, агар ки ӯ инсон орзуи ин чизоро надошта боша, ҳатман тамошо накунад. кадоме ки орзу дорад, кадоме ки мехоҳад ки оянда фарзандаш раис шава, вазир шава, журналист шава, бигӯем ки соҳиби дигар касб корҳое ки бигӯем дар ҷомеа ҳаст, агар соҳиби ин касбу кор мехоҳад ки оянда фарзанди ӯ шава, пас марҳамат карда бигӯем ки баъди 2 соат дар канали Муаззамахон Қодирова айнан ҳамин барномаҳои ҳуқуқӣ барои инсон мегзарад. чаро боздошт мешаванд, чаро зиндон мешаванд ин касбҳо, барои ино ҳатман муҳим аст. не ки кадоме мехоҳад ки оянда фарзандаш марди кор шава, ин барнома барои ӯро дахолат надорад. барои чӣ? барои он ки ҳоли Эмомалӣ Раҳмон то мардикор омада расидагӣ нест зиндон кардан. яъне ки мардикор критика намекунад, мардикор як бурдан онда розӣ мешава, мардикор ҳама вақт шекронаи забонаш намеғалта, мардикор дар дигар мансабам дар кор нест, мардикор критикаам намекунад, мардикор ҳамун чизиш бити саршахам када бигӯем ки ҳамун корша давом додан мегирад, ҳамун чиқриканиша, стройкаша. ва кадоме ки мехоҳад оянда фарзандош, яъне қайд кардаги касбу корма соҳибаша боша, пас барои ӯ ҳатман муҳим аст. барои чӣ? барое ки ҳамин касбу корҳо дар Тоҷикистон чӣ хатар дорад, чӣ фоида дорад, чӣ зарар дорад, ба кӣ фоида дорад, ба кӣ зарар дорад ва барои чӣ зиндон мешаванд ин касбу корҳо. айнан бо мутахассисони ана ҳамин касбу корҳо як мусоҳиба, яъне як суҳбат дар канали Муаззамахон Қодирова, яъне адвокат Муаззама Қодирова гуфтаги канал аст. кадомед обуна нашида бошен, обуна шидан монен. обуна шидан бепул аст, ҳозирашда, яъне ки бесплатна ҳаст ва барои обуна шидан шумо пул расход намекунед. фақат як чиз аст, вақте ки шумо обуна шидед, ҳар дофе ки ҳамун канал барномаша сар кард, барои шумо хабар меояд ки барнома ҳаст. хоҳен тамошо мекунед, нахоҳен тамошо намекунед. тамошошам бепул аст ва бигӯем ки дигаршам обунашам бепул. барои ин шумо ятин расход намекунед. мутаассифона бале дар уҷа кунҷунбонӣ намешава, синаҷунбонӣ намешава, рақс намешава, гуфти ҳамун гапҳо, хеле чизо намегзарад. агар кадоме дар хеле чизо желание дошта бошед, фақат ҳаёттона ба ҳамин сарф кунед, ояндаи фарзандотона фикр накунед, фардои фарзандотона шумо агар фикр накунед, метавонед марҳамат итари кунҷунбони синаҷунбон каналҳоам зиёд аст, метавонед ки дар уҷам обуна шавед. имрӯза роҳати шумо, имрӯза тамошои шумо, имрӯза наслаждени шумо айкуну сина оянда доғи фарзандотон мешавад. ирам фаромӯш накарда, дар ҳолате ки ӯ чизоро тамошо мекунед, ирам фаромӯш накунед. фардо ки фарзандотон зери таҳқир, зери зиндон шида, куштор шида, намедонам таҷовуз шид, пас дигар дар одамҳои журналистҳо рафта нолиш накунед. барои чӣ? барои он ки шумо худи шумо, яъне ҳамун фурсате буд ки шумо таваҷҷӯҳ ба журналист мекарден, шумо таваҷҷӯҳ ба сиёсат мекарден, шумо таваҷҷӯҳ ба фардои ояндаи фарзандотон мекарден, ӯ замон шумо чӣ кор карден? куну сина тамошо карден, ламбада тамошо карден. баъд фардо диден ки пир шиден,
диден ки фарзандотон дар ин аҳвол зад, дигар иҷа айби журналист, айби одами адвокат, юрист, айби оппозитсия, айби Астанаев, айби дигар кас нест. барои чӣ? Барое ки Астанаев ва оппозитсия ва дигар инсонҳо шабу рӯз, ҳам шаб ҳам рӯз барои шумо расонданд. шумо фақат гӯш кардан нахостед, шумо обуна шидан нахостед, шумо дар оҷа бидан нахостед, шумо фаҳмидан нахостед, барое ки барои шумо як кунҷумонию думаҷумонӣ муҳимтар буд. ӯ рӯз агар фарзандотон дар ӯ рӯз зад, ман ин пайғоми дигара ба фарзандои шумо мегзорам, мемонам барои ояндара, ки ҳар касе ки ҳамин наворро тамошо мекунад, фардо шумо ки дар зиндон заден, азоб кашиден, марди кор шиден, таҷовуз шиден, ғулом шиден, дарбадар шиден, зери шатаи кас шиден, таҳқир шунавиден, обрӯтон дар ҷомеа набоша, ай шумо да як хар ба қадр дар ҷомеа боша, наслҳои оянда. ман барои шумо гуфта истодам, дар ин гунаҳгор худи падарони шумо ҳаст, худи калонтарони шумо ҳаст, ки имрӯз таваҷҷӯҳ байнаи суханон накарданд. имрӯз дар бари ин суханон наистоданд. имрӯз бо ин суханон амал накарданд. имрӯз фақат падарои шумо думба тамошо карданд, комедия тамошо карданд, фанг тамошо карданд, чорта далбаёба тамошо карданд, ки то ки фардо замони шумода шумо ғулом шед. тақдири шумо дар дасти падаротон буд. метавонист падаротон ҷомеа соза, тақдири шуморо иваз кунад. аммо падаротон думба тамошо кард, сина тамошо кард, кайфи сафо кард ва шумо ғулом шидед. шумо зери таҳқир мондед. ира аз каси дигар набинед, ира аз падаротон бинед. ҳар яктатон боқӣ саломат сарбаланд. барои кадомеро дар кор аст, кадоме нужни шитат мекунад, ояндаи фарзандша нужни шитат мекунад ки фарзанди ман дар ҷомеаи солиму саломат боша, пас бигем ки шурӯъ мекунад обуна шидан дар каналҳои сиёсӣ ва идея фикрҳоро паддерживат кардан, ҷомеаро сохтан, то ки фардо фарзандаш ғулом нашавад. боқӣ саломат сарбаланд хонобод бошен. дигар бештар гуфтанӣ нестам, аммо соати 6 ба вақти Полша, намедонам соати чанд мешава Москва, соатҳорам фаромӯш кардагим, 1 соат фарқ мекунад, 7 ба Москва, намедонам 8-10 Тоҷикистон мешавам, хеле мешава. дар канали адвокат Муаззамахон Қодирова дар ҳамҷа бо мебинем. худо нигаҳбонтон боша. саломат сарбаланд ва хонобод бошед.